کسی که نمیدوند الله مثال میگه نماز بخون، الله میگه حجاب بکن. شخص شاه پرزیدنت پیدا شود بگه که نماز من است، مسجدها و دیگر رو رفتن فایده ندارد. حجاب من است. برای که حجاب بسر میکنن بعضن و میکنن پیش از همه این بیسوادی بیمعرفتی هست. سوادی کافی ندارن و هم گمراه گشتگان. این آدم میگن که دشمنی الله طاغوت و ارمی اگر که داشته باشه ارمیش هم طاغوت است. یعنی که نامسلمانند. آنها برادران ما نیستند و مسلمان وظیفه داره که بخیزه دین شه حمایت کنه، بخیزه اسلام آزاد باشه، حجاب آزاد باشه، این یکی آنش آزاد. کسی که شبکه توحیدی ایمان زلال تقدیم می‌کند. шариат қонунҳои аллоҳ аст, конститутсияи аллоҳ аст ва мо ҳаётамонро ба ӯ таслим карданамон лозим, ба қонунҳои аллоҳ таслим буданамон лозим. Масалан, шумо аз якчанд нафар пурсед ки агар интихобот шавад, киро интихоб мекунед гуфта? дар бораи ин масъала ҷавоби ман ин аст ки бародар, яъне тибқи боварии мо, тибқи тавҳиду суннат, аз сабабе ки аз шариат баҳс мекунем, аз рӯи қонунҳои аллоҳ овоз додан ширк аст ва тибқи боварии мо овоздиҳанда кофир аст. тибқи боварии мо ӯ одам мушрик мешавад. чаро мушрик мешавад? кӯтоҳак ба ту мефаҳмонам бародар ва баъд суханро ба шумо медиҳам. як савол медиҳам бародар, мо намозро ба ки мегузорем? ба аллоҳ мегузорем. агар як шахс намозро барои ғайри аллоҳ бигузорад, оё кофир намешавад? агар як шахс намозро барои ғайри аллоҳ гузошта ба аллоҳ ширк биёрад, оё кофир намешавад? чунки чӣ кор кард? ба аллоҳ ширк овард. ширк чи аст? ширк маънои шарикро дорад. пас як саволи дигар ҳам бипурсам, калимаи ҳамд ки аст не? агар шахсе бигӯяд ҳамд махсуси аллоҳ аст, аммо падари ман ҳам лоиқи ҳамд аст, pas o inson ba Allah şirk kovar. Erdoğan'a oy veren bizden değildir. Allah var yukarıda Allah. Allah megӯяд ки алҳамдулиллаҳи раббил аламин. Сураи Фотиҳа ҳамд махсуси парвардигори оламиён Аллоh аст. Allah ki eğer Türkiye bu çocukları bu hale getirdiyse gerisini de Recep Tayyip Erdoğan düşünsün. Allah инро махсуси худ медонад. Мегӯяд васферо ки ҳаққи Аллоҳ аст ба ғайри ӯ медодагӣ инсон кофир мешавад. акнун биёем масъалаи ҳукмро бинем. Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд дар сураи Юсуф 40 мегӯяд ки ҳукм танҳо махсуси Аллоҳ аст. дар давом мегӯяд ки ӯ амр кард ки ғайри худаш дигареро ибодат накунед. дар аввал калимаи ҳукмро мегӯяд, баъд ибодатро. ва акнун мо фаҳмидем ки ҳукм ҳам ибодат аст. дар дигар ҷо дар ояти 26 сураи Қаф Аллоҳ мегӯяд ки Аллоҳ дар ҳукми худ касеро шарик намегирад. ва Аллоҳ дар дигар оятҳо низ ибодат будани ҳукмро бисёр гуфтааст. ҳукмро махсуси худ буданашро мегӯяд. ҳукм ҳам як ибодат аст. чӣ тавре ки мо гуфтем агар шахсе намозро барои ғайри Аллоҳ бигузорад, ҳамдро барои ғайри Аллоҳ гӯяд, кофир мешавад. гуфтем ҳукмро низ Аллоҳ ибодат мегӯяд. пас агар мо ҳаққи ҳокимият ва ҳукмро бар башар диҳем, оё ба фикри шумо мо низ тибқи ин оятҳо кофир намешавем? Масалан, дар ояти 31 сураи Тавба Аллоҳ мегӯяд ки онҳо ба ҷои Аллоҳ динҳои худро, обидҳо ва Исо писари Марьямро ба худоӣ гирифтанд. вақте ки паёнбар ин оятҳоро мехонд, як шахсе бо номи Оди бин Ҳатам омада мегӯяд ки эй расули Аллоҳ, мо ки инҳоро ба худоӣ қабул накардаем. паёнбар мегӯяд онҳо ҳаромкардаҳои Аллоҳро ҳалолро бошад ҳаром гуфтанд. шумо низ онҳоро қабул кардед, итоат кардед, пас ин ибодати шумо онҳорост. ва ҳоло ин оят ва ин ҳадисро ба замони худамон муқоиса кунем. муҳокимони замони худамон ҳаромкардаҳои Аллоҳро ҳалолро низ ҳаром гуфтанд. масалан, зино ҳаром аст, аммо дар замони мо касоне ки аз 18 боло ҳастанд бо хоҳиши худ зино карда метавонанд. масалан, шароб ҳаром аст мутобиқи қонунҳои Аллоҳ, аммо дар системаи имрӯза шароб ҳалол аст. мутобиқи ин оят касоне инҳоро дастгирӣ мекунанд, оё инҳоро ибодат карда ҳисобида намешаванд? Аллоҳ дар сураи Моида 44 мегӯяд ки ҳар касе ки бо ҳукмҳои Аллоҳ ҳукм накунад, он шахс кофир аст. акнун ту аз ин оят чӣ мефаҳмӣ бародар? масалан, Аллоҳ мегӯяд ки бо ҳукмҳои ман ҳукм намекардагӣ кофир аст. аз ин чӣ мефаҳмӣ? ҳукмҳои Аллоҳро иҷро намекардагиҳо ва ёридиҳандагони инҳо ҳама дар ширканд. чунки нигар мегӯяд ки намозро барои ғайри Аллоҳ мехондагӣ шахс кофир мешавад ва ҳукмро худи Аллоҳ мегӯяд ки ибодат аст. пас шахсе ки ҳукмро ба дигар кас медиҳад чӣ тавр кофир нашавад? аз рӯи ин оятҳо масалан барои мусалмон шудан чӣ лозим аст бародар? ман ба ту бигӯям. барои мусалмон шудан баъзе гурӯҳҳо мегӯянд ки калимаи шаҳодат бигӯ, намоз бигузор, рӯза гир. бо инҳо тамом намешавад бародар. номи ту Муҳаммад бошад, ту чанд маротиба Каъбаро ҳаҷ кун, чӣ донам худатро беҳтарин мусалмон ҳисоб кун. инҳо туро халос карда наметавонанд. Аллоҳ чӣ мегӯяд барои мусалмон шудан? дар сураи Бақара 256 мегӯяд ки ҳар касе ки тоғутро инкор кунад ва ба Аллоҳ имон биёварад,
бин аввал инкор мегӯяд баъд имон. Пас агар инкор накунем имон оварда наметавонем. Пас тоғут чи аст? Оё медонед тоғут чи аст? кӯтоҳ ба ту мефаҳмонам. тоғут дар луғат аз ҳад гузаштан, аз ҳад гумроҳ шудан дар ибодат. дар шариат бошад ба маънои шайтон, коҳин, ононе ки бо ҳукм кардаҳои Аллоҳ ҳукм намекунад. тоғут ин аст. мисол, ман ба хонаи ту биёям, ашёҳои туро бар мухолифи ту ба ҳар тараф андозам, вайрон кунам. Ман аз ҳадди худ гузашта ҳисобида намешавам, бале? Дунё низ аз они Аллоҳ аст ва касоне ки дар рӯи дунё бо ҳукмҳои Аллоҳ ҳукм намекунанд, онҳо дар мулки Аллоҳ аз ҳадди худ гузашта тоғут ҳисобида мешаванд. Аллоҳ чӣ мегӯяд? Агар инҳоро инкор накунед, мусалмон намешавед, мегӯяд. пас акнун системаро бинем. Дар ҳақиқат дунё системаи Аллоҳ аст. Дунё аз они Аллоҳ аст. Бо ҳукмҳои Аллоҳ ҳукм кардан лозим буда, мо инсонҳои оҷиз ҳатто агар дар хонаҳои худ натавонем ва бо қонунҳои худ ҳукм кунем, валлоҳи мо тоғутем, биллоҳи мо тоғутем. Аллоҳ моро кофир гуфтааст, тавба карданамон лозим аст. شبکه توحیدی ایمانی زلال تقدیم می‌کند.